ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбаси барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова. имрӯз бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба пойгаи аспдавонӣ баргузор гардид. дар мусобиқаи мазкур варзишгарони аз 16 сола боло бо аспҳои 2, 3, 4 ва аз 4 сола болои хоҷагиҳои аспипарварии ҷамъиятиву хусусии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе иштирок ва байни ҳам рақобат карданд. мусобиқаи аспдавонӣ бо мақсади рушди соҳаи варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва солимгардонии ҷомеа бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе доир карда шуд. 24 март бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе мусобиқаи кушод оид ба пойгаи аспдавонӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2022 баргузор шуд. дар мусобиқаи мазкур варзишгарон аз хоҷагиҳои асппарварии ҷамъиятиву хусусии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе иштирок намуданд. барои тамошои ин мусобиқа низ ҳазорон ҳаводор аз манотиқи гуногуни мамлакат дар Наврӯзгоҳи пойтахт гирди ҳам омаданд. мусобиқаи мазкур бо ташаббуси бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе роҳандозӣ шуд. дар ин чорабинии варзишӣ чобуксаворони аз 16 сола боло ва аспҳои 2 сола, 3 сола, 4 сола ва аз 4 сола болои зотҳои тоҷикӣ омехта, ахалтекинӣ ва англисӣ қуввасанҷӣ намуданд. пойгаи аспдавонӣ дар 8 давр дар масофаҳои аз 1200 метр то 2000 метр гузаронида шуд. аввалин шуда дар пойгаи мазкур аспҳои 2 солаи зоти омехта дар масофаи 1200 метр ба рақобат пардохтанд. дар даври аввал 14 варзишгар иштирок варзид ва зинаи аввали ифтихорӣ насиби асп бо лақаби Сентурион аз Душанбе бо чобуксаворӣ Фирдавс Саломов молӣ худ кард. Сентурион масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 23 сония тай намуд. зинаи дуюмро асп бо лақаби Лал бо чобуксаворӣ Усмонхон Алиев аз шаҳри Хуҷанд молӣ худ кард. мақоми сеюм насиби чобуксавор Саторов Садриддин асп бо лақаби Авроқ гардид. имрӯз бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Омалӣ бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилӣ ва омодагии таҷлил намудани иди байналмилалии Наврӯз мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба пойгаи аспдавонӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар асоси қарори дахилдори раиси шаҳри Душанбе ташкил ва баргузор гардид, ки мо шоҳиди ҳар як масофаи муайян гардида ва дави аспҳо ва чобуксаворон гардидем. гуфтан ҷоиз аст, ки мақсад пеш аз ҳама мақсад аз ташкил ва баргузор намудани мусобиқаи кушоди пойгаи аспдавонӣ ин баъри боз ҳам тарғибу ташвиқ намудани варзиши аспсаворӣ, инчунин ҷалби ҷавонону наврасон ба чобуксаворӣ, дарёфти чеҳраҳои нави ин навъи зебои варзиш ва аз ҷумла таъмини шароити иҷтимоӣ ба хотири истироҳату фароғати сокинони Сарбаланд ва меҳмонони пойтахти азамон шаҳри Душанбе маҳсуб меёбад. дар пойгаи дуюм 11 аспи зоти омехта дар масофаи 1200 метр нерӯсанҷӣ карданд. дар ин пойга асп аз шаҳри Ҳисор бо лақаби Арсенал зери роҳбарии Анушервон Маҳмудов аввалин шуда ба мара расид. зинаи дуюмро асп бо лақаби Ситора аз хоҷагии деҳқонии бегиҷони шаҳри Роғун зери роҳбарии Маҳмадшоҳ Исроилзода молӣ худ кард. ин чобуксавор 2 сония кам аз зинаи аввал дар 1 дақиқаву 23 сония ба хати мара расид. ҷои сеюми ифтихориро чобуксавор Алиев Насимҷон аз ноҳияи Рашт молӣ худ кард. дар пойгаи сеюм 7 аспи 3 солаи зоти тоҷикӣ дар масофаи 1200 метр ба рақобат пардохтанд. дар ин нерӯсанҷӣ зинаи аввали ифтихориро аз бо лақаби секретариат аз шаҳри Душанбе бо роҳбарии чобуксавори моҳир Фирдавс Саломов молӣ худ кард. Фирдавс хати ниҳоиро дар 1 дақиқаву 17 сония убур кард. мақоми дуюмро аз бо лақаби Бомдод аз ноҳияи Фархор зери роҳбарии Ҷумаев Азамат соҳиб гардид. сеюмин шуда дар пойгаи мазкур чобуксавор Баҳодур Алиев бо асп бо лақаби Пайвор аз шаҳри Душанбе молӣ худ кард. Баҳодур Алиев масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 22 сония тай кард. дар пойгаи чорум бошад 8 аспи зоти Ахалтекинӣ дар масофаи 1200 метр нерӯсанҷӣ карданд. дар ин нерӯсанҷӣ асп бо лақаби Сарбаланд аз шаҳри Душанбе
бо роҳбари Фирдавс Саломов дар 1 дақиқаву 21 сония аввалин шуда хати марраро убур намуд. Зинаи дуюмро низ аз болақаби Самарқанд аз шаҳри Душанбе эмоли худ намуд. Дар пойгаи мазкур Самарқандро Меҳроб Шамшеров роҳбарӣ мекард. ӯ масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 28 сония тай намуд. зинаи сеюми ифтихорӣ Насиби Қандил Раҳмонов аз ноҳияи Файзобод гардид. ин чобуксавор бо асб бо лақаби Алмос масофаи 1200 метрро дар 1 дақиқаву 33 сония тай кард. дар пойгаи панҷум якбора 8 аспизоти омехта дар масофаи 1200 метр ба рақобат пардохтанд. дар пойгаи панҷум аввалин шуда масофаи 1200 метрро дар 1 дақиқаву 23 сония чобуксавор Шорух Ятимов бо асб бо лақаби Заврақ тай кард. дуюмин шуда Аҳмадшоҳ Аҳмадзода аз ноҳияи Рашт бо асб бо лақаби Мага дар 1 дақиқаву 30 сония ба марра расид. мақоми сеюмро чобуксавор Хуршед Сатторов аз ноҳияи Фархорд моли худ кард. ин чобуксавор масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 31 сония пушти сар намуд. аз соли 2016 ки дар ҳамин мусобиқаҳо иштирок мекунам. аз сабаби результатом, аз сабабе ки бисёр ҷоизаҳо финалҳоро задам, сазоварҳои ҷойҳои аввал гаштам, маро мураббӣ ҳамчун тренер мондаям. аз ҳисобе ки жакеём травма доштам, ман дар ҳамин мусобиқа ба ҳамчун мураббӣ иштирок намудам, ҷойи аввалро ишғол намудам. дар пойгаи шашум аспҳои зотҳои омехта дар масофаи 1200 метр нерӯсанҷӣ намуданд. масофаи муайяншударо Далер Сафаров аз ноҳияи Файзобод аз хоҷагии деҳқонӣ Дошмандӣ бо асб бо лақаби Приз дар 2 дақиқаву 22 сония тай кард. зинаи дуюмро Ҳасан Зоидов аз шаҳри Душанбе бо асб бо лақаби Энергетик моли худ кард. ӯ масофаи муайяншударо дар 2 дақиқаву 23 сония пушти сар намуд. зинаи сеюми ифтихорӣ Насиби чобуксавор Хуршед Сатторов аз ноҳияи Ховалинг бо асб бо лақаби Гуланг аз хоҷагии деҳқонӣ Мир соҳиб гардид. Хуршед Сатторов масофаи 2000 метрро дар 2 дақиқаву 24 сония тай намуд. дар пойгаи ҳафтум аспҳои 4-солаи Зоти Тоҷикӣ дар масофаи 1200 метр нерӯозмоӣ намуданд. дар ин пойга 4 асб бо лақабҳои Разгром, Адмирал, Главкон ва Тесла аз шаҳри Душанбе, ноҳияҳои Ховалингу Файзобод рақобат карданд. дар дидори мазкур асб бо лақаби Разгром зери роҳбарии чобуксавор, дар нерӯсанҷии мазкур асб бо лақаби Разгром зери роҳбарии чобуксавор Манучер Шарофиддинов дар 2 дақиқаву 16 сония аввалин шуда ба хати ниҳоӣ расид ва медали тиллоро соҳиб гардид. Фирдавс Саломов аз шаҳри Душанбе бо аспи Адмирал дуюмин шуда масофаи 2000 метрро тай кард. Хуршед Сатторов бо аспи Главком дар 2 дақиқаву 20 сония сеюмин гардид. дар пойгаи ҳаштум ки барои ба даст овардани ҷоизаи асосии мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба пойгаи аздавонӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор шуд, 7 аспи 4-солаи Зоти Англисӣ вориди рақобат шуданд. дар ин пойга 3 асп аз шаҳри Душанбе, 2 асп аз шаҳри Хуҷанд ва 2 аспи дигар аз ноҳияи Фархор иштирок намуданд. масофаи муайяншуда ки 2000 метрро ташкил медод, аввалин шуда ба хати ниҳоӣ аспи Анушервони Рустам бо тахаллуси Шарқ аз шаҳри Душанбе таҳти идораи чобуксавори Моҳир Фирдавс Саломов убур кард. ин масофаро Шарқ дар 2 дақиқаву 6 сония тай намуд. асб бо тахаллуси Филюарид аз Душанбе таҳти идораи Садриддин Сатторов дар 2 дақиқаю 8 сония ба хати ниҳоӣ расид ва зинаи дуюмро моли худ кард. дар ин нерӯсанҷӣ мақоми сеюм насиби асп аз шаҳри Хуҷанд бо тахаллуси Метеор ки таҳти идораи Шукрулло Хуҷа Усмонов ҳаракат дошт. нафароне ки дар мусобиқаи мазкур ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро ишғол намуданд, бо тӯҳфаҳои арзишманд, диплом ва ҷомҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи пойга ва бузкашии Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. ҷашни Наврӯз дар ватанаш Тоҷикистони соҳиб истиқлол тантана дорад. ин иди баҳору зебоӣ махсусан дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз дар ноҳияи Шоҳмансурии пойтахт барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод шуд. ҳамкоронамонро дар ин мавзӯъ мутаваҷҷеҳ мешавем.
тантанаҳои асосии наврӯзӣ дар ноҳияи шоҳмансур дар майдони 800-солагии Москваи шаҳри Душанбе доир шуданд. Дар ин ҷо масъулин намоишгоҳи ҷашние ки дастовардҳои сокинони ноҳияи шоҳмансурро бозгӯӣ мекарданд, пешкаши меҳмонони пойтахт гардониданд. Нахуст роҳбарият ва меҳмонон аз намоишгоҳи сокинони кӯчаву маҳаллаҳои ноҳия ки дар сатҳи хеле баланд ташкил шуда буд, дидан намуданд. Сокинону меҳмонони пойтахт бо рӯҳияи идона ба намоишгоҳ омаданд. Дар ҳар гӯша кормандони касбу кори гуногун хони наврӯзӣ оростанд ки аз ҳафсину ҳафшин ва дигар унсурҳои ин иди ниёгон иборат буд. иштирокчиён ба тамошобинон аз хӯрокҳои миллӣ ки бо маҳсулоти гуногун омода карда мешаванд пешниҳод намуданд. аз ҳар гӯша садои базму бозӣ ба гӯш мерасид. сокинон бо рӯҳияи болидаву идона якдигарро ба ҷашни наврӯз табрик мегуфтанд. иштирокчиёну меҳмонони намоишгоҳ дар ноҳияи шоҳмансур бо ифтихор аз мақоми байналмилалӣ гирифтани наврӯз сухан мегӯянд. наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон ва бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мартабаи ҷаҳонӣ гирифт ва таъриху тамаддуни кӯҳан доштани миллати тоҷикро ба оламиён муаррифӣ намуд. баъд аз тамошои намоишгоҳи наврӯзӣ қисмати тантанавии чорабинӣ шурӯъ шуд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи шоҳмансур бо суханонии табрикотӣ баромад намуда наврӯзро ҷашни бузурги миллӣ ва ҷузъи муҳими таъриху фарҳанги тоҷикон арзёбӣ намуданд. зикр шуд ки дар даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон анъана ва ҷашнҳои миллии мо дубора эҳё шуда сол аз сол шаҳоматашон меафзояд. ҷашни наврӯз аз зумраи ҳамин идҳои миллист ки тантанааш аз тамоми гӯшаву канори тоҷикистон ва берун аз он ба гӯш мерасад ва ин бесабаб нест. зеро тамоми оинҳо, маросим ва суннатҳои фархундаи наврӯзи фаррухпаи мо зотан башарианд ва чунонанд ки ба дарду армони тамоми одамизод бармехӯранд. аз ин ро онро ҳама қабул доранд ва имрӯз ҳамагон дар тамоми гӯшаҳои дунё ошиқи онанд. сипас фарҳангиёни ноҳия барномаи рангину тамошобобро ки аз таърихи наврӯз ва расму анъанаҳои миллӣ бозгӯӣ мекард пешниҳоди ҳозирин гардониданд. дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар тоҷикистон эҳёи анъанаҳои ниёгон ва дар маҷмӯъ масъалаи маънавиёт ҳамеша дар мақоми аввал қарор дошта, таҳти сарвари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои расидан ба ҳадафҳои ватандӯстона таҳаввулоти маданӣ амалӣ гардида имкон фароҳам омад ки дар мамлакат гузариши амиқи иҷтимоиву маданӣ ва баромадан ба зинаи нав дар тамоми ҷанбаҳои ҳаёт таъмин гардад. дар сатҳи баландтарин таҷлил шудани ҷашни наврӯз ҳам дар доираи татбиқи муваффақонаи ҳамин сиёсат имконпазир шудааст. аз тантанаҳои идонаи наврӯзӣ дар ноҳияи Данғара ҳамкорнамон гузориш медиҳанд. дар замони истиқлоли давлатӣ бо иқдому ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни қадимаи миллати тоҷик Наврӯз ҷаҳонӣ гардида он ҳамасола дар дохил ва хориҷи мамлакат бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. сокинони ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ин ҷашни фархундаро бо рӯҳияи болида ва риояи анъанаҳои хос ба он истиқбол намуданд. дар маркази фароғатии Хуррамшаҳр нахуст ба намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва меҳмонон аз ҷониби сокинони шаҳраку деҳоти ноҳия ва ташкилоту идораҳои соҳавӣ хӯрокҳои хоси наврӯзи байналмилалӣ, ҳафтсину ҳафтшин, маҳсулоти нонӣ, таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти саноатӣ, сару либоси миллӣ ва намунаи дастовардҳои хонандагону варзишгарони ноҳия муаррифӣ гардид. наврӯз ҷашни шодию хурсандӣ, зиндашавии табиат, оғози кишту кори баҳорӣ, рӯзи наву соли нав ва айёми вусъати тадбирҳои ободонӣ аст. наврӯз ҷашнест ки оламу одамиён онро бо як шукӯҳу шаҳомати тоза ҳамеша истиқбол мегиранд ва хурсандӣ мекунанд. бештар меҳнат кунем, боз ҳам бештар заҳмат кашем барои ободонӣ, созандагӣ, гулгулшукуфӣ ин ватани зебомазари азамон сайю талош намоем.
аз наврӯз то ба наврӯз соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Данғара бесобиқа рушд намуда, шаҳраку деҳоти он ободу зебо гардид. Дар соли 2021 сокинон ва соҳибкорони ватандӯсти ноҳия бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни сисолагии истиқлоли давлатӣ иншооти таъиноти гуногун бунёд гардида барои сокинон шароити мусоиди кору хизматрасонӣ фароҳам оварда шуд. дар намоишгоҳи наврӯзӣ аҳли фарҳанг ва гулдухтарон бо бабар намудани либоси миллӣ шеъру таронаҳоро дар васфи ватану баҳор қироат карда ба тантанаҳои ин ҷашни бостонӣ шукӯҳи дигар бахшиданд. дар ҳар як хони наврӯзӣ аз ҷониби занону бонувони чирадаст ва гулдухтарон муассисаҳои тандурустӣ, маориф ва ташкилоту идораҳои ҳудуди ноҳияи Данғара намунаи зиёди ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои баҳорӣ, маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатӣ, нони чапотӣ, кулча, самбуса ва анвои зиёди афшураи меваҳои шаҳдбори ватанӣ гузошта шуда буд ва меҳмонону сокинон тавонистанд аз шукӯҳи ин ҷашни қадимаи миллати тоҷик баҳравар шаванд. наврӯз ҷашни миллии қадимаи мардуми тоҷикон аст, ки бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иди байналмилалию ҷаҳонӣ гардид. мо ҳамасола наврӯзро бо як хушию хурсандии илҳоми тоза ҷашн мегирем. дар қисмати тантанавии чорабинӣ ки дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара баргузор гардид, нахуст раиси ноҳияи Данғара Раҳмон Исломиддин Хайриддин ҳамаи иштирокдоронро ба ин ҷашни зебои табиат Наврӯзи байналмилалӣ табрику таҳният гуфта, таъкид намуданд ки маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ Наврӯз чун ҷашни қадимаи миллӣ дубора рушд ёфта, он бо иқдому ташаббусҳои пешвои муаззами миллат мақоми байналмилалӣ гирифт. зикр гардид ки дар ноҳия бо фаро расидани Наврӯзи оламафрӯз тадбирҳои ободонӣ чун солҳои қаблӣ вусъат дода мешавад ва дар доираи корҳои ободонӣ иншооти зиёди иҷтимоӣ бунёд ва ҷиҳати татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ва эълони 5-солаи солҳои рушди саноат корхонаҳои хурду бузург ба кор дароварда мешаванд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон зимни суханронӣ таъкид намуданд ки Наврӯз чун ҷашни бостонӣ ба дилҳо шодӣ мебахшад ва дар ин росто бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ бояд заминҳои корам самаранок истифода гардад. сипас ба иштирокдорони чорабинӣ ва сокинон ҷиҳати таҷдили сазовори Наврӯзи байналмилалӣ аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия ва ҳунармандон барномаи рангини театркунонидашуда баргузор гардид. дар варзишгоҳи марказии ҳунари санъаткорони ноҳияро беш аз 10 000 нафар сокинон бо завқи баланд тамошо карданд. дар ин рӯз хурду бузург бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи ватан Наврӯзи байналмилалиро хотирмон таҷлил намуданд. баъд аз анҷоми барномаи рангини фарҳангӣ бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим мусобиқаи варзишӣ аз рӯи гӯштини миллӣ баргузор шуд. баргузории мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла гӯштини миллӣ яке аз суннатҳои Наврӯзи байналмилалист ва паҳлавонон дар ин мусобиқа аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷамъ омада барои ба даст овардани ғолибият байни ҳам қуввоозмоӣ карданд. дар маҷмӯъ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон Наврӯзи байналмилалӣ бо баргузории намоиши ҳунарҳои мардумӣ, барномаи фарҳангӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ рангину хотирмон ҷашн гирифта шуд. нахустин суннати Наврӯз тозагиву озодагист. мардум аввалан хонаҳои худро аз чангу гард тоза мекунанд. аз ҳар чӣ ки кӯҳнаву фарсуда ва шикаставу нолозим аст худро раҳо месозанд. аммо тозаву нав кардан танҳо ба хонаву дар ва сару либос дахл надорад. ин рамзест ки дар он пеш аз ҳама тоза кардани дилу андешаву сиришти инсонҳо дар назар дошта шудааст. ба муносибати фарорасии Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон низ чорабинии бузурги идона ороста шуд. ҷашни Наврӯзи байналмилалиро дар шаҳри Кӯлоб сокинон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карданд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр барои дар ҷашнгоҳ баргузор намудани тӯи домодию арӯсии 35 ҷуфт ҷавонон ва хатнасури беш аз 200 нафар кӯдакони ятимони кӯлу нимятим ва аз оилаҳои ниёзмандро ба нақша гирифта буд, ки аз субҳи барвақт дар назди бинои мақомот ҷамъ омаданд. корвони мошинҳои шаҳрбачаҳо аз назди мақомот то Наврӯзгоҳ, ки бинои амфитеатр интихоб гардида буд, раҳсипор шуданд. бояд гуфт ки дар Наврӯзу дигар ҷашнҳо солҳои қаблӣ дар шаҳри Кӯлоб чунин иқдомҳо роҳандозӣ карда мешуданд.
дар боғи исмоили сомонӣ кормандони касбу кори гуногун, муассисаҳои таълимӣ, донишгоҳу донишкада, коллеҷҳои омӯзгорию тиббӣ, муассисаҳои тандурустӣ, кишоварзон аз ҷамоатҳои деҳот, кормандони корхонаҳои саноатӣ, ҳунармандон ва дигар табақаҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ намоишгоҳи маҳсулоти хеш ва ҳунарҳои мардумиро ба маърази дид гузоштанд ва ҳамдигарро бо ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ табрик мегуфтанд. امروز باعث افتخار سربلندی و سعادتمندی تمام مردم تاجیکستان است که جشن ملی ما، جشن نیاگان ما نوروز امروز مقام بین المللی گرفته، آن را در سراسر دنیا همچون روز نو، همچون سال نو، همچون آغاز سال نو، همچون آغاز بهار نازنین جشن میگیرند و در این ایام شکفتنها و تمام مردم سربلند تاجیکستان این جشن فرخنده ملی را صمیمانه مبارکباد گفته به همه آنها تنسیتی و سربلندی، سعادتمندی و برای آنها دسترخوان پر ناز و نعمت را تمنا می‌نماییم. мувофиқ ба ҷашни наврӯзи дилафрӯз дастурхони идона бо риояи оинҳои наврӯзӣ густурда шуда буд. раҳбарияти шаҳри Кӯлоб ва меҳмонон аз намоишгоҳ дидан карда ба ҳунару маҳорати катбонуҳо, ҳунармандон ва кӯли иштирокчиён баҳои баланд доданд. дар амфитеатри шаҳр беш аз 10 000 сокинон барои таҷлили ин ҷашн ҳозир гардида буданд ва раиси шаҳри Кӯлоб бо намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар меҳмонон баромад карда онҳоро ва дар шахси онҳо кӯли мардуми Тоҷикистонро бо баробаршавии шабу рӯз, ғалабаи рӯшноӣ ба торикӣ, гармӣ бар сардӣ ва зиндашавии табиат таҳният гуфтанд. илова карда шуд ки истиқлолияти давлатӣ ба мо имкон фароҳам овард ки ҷашну маросимҳои миллӣ ва мардумиро дар сатҳи зарурӣ таҷлил намоем ва дар арсаи байналмилалӣ онҳоро муаррифӣ кунем. ба ҷашнгоҳ домоду арӯсон ва шаҳбачаҳо ворид шуданд ки шукӯҳи чорабиниро даҳчанд гардониданд. дар чеҳраи ҳар як иштирокчии имрӯза шодию хурсандӣ ва дар лабонашон ханда ҳувайдо буд. дар ҳолати тантанавӣ ба домоду арӯсон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва ҷиҳози хонаю тӯҳфаҳои пулӣ супориданд. ин рӯз дар хотири ин ҷавонон як умр нақш хоҳад баст, зеро дар тӯи дастаҷамъонаи онҳо беш аз 10 000 меҳмонон ширкат доштанд. ба кӯдакон низ сару либос ва тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. қисмати фарҳангии чорабиниро оилаи холифҳо бо пешниҳоди суруди сартарошон оғоз карданд. дар идома барномаи театри кунонидашуда аз таърихи Наврӯз то имрӯз пешниҳод гардида ҳунармандони шаҳри Кӯлоб, вилояти Хатлон ва ҳунармандони шинохтаи кишвар сурудҳо дар васфи баҳору Наврӯз, ватан Тоҷикистон ва рақсҳои дилошӯбро пешниҳоди ҳозирон гардониданд. тантанаҳои наврӯзӣ дар ҷамоатҳои деҳот ва дурдастарин деҳа бо ташкили чорабиниҳои варзишию фарҳангӣ идома доранд. اهل زحمت جمعیت سهامی کشاده فرودگاه بین المللی کلاب از جشن نوروز نیاگان با شادی و سرور و برگزاری آزمون و چرابینی‌های فرهنگی استقبال گرفتند. نخست دیرکتور فرودگاه بین المللی کلاب نورعلی حمیدزاده تمام جمع آمدگان و مهمانان و اشتراکداران چرابینی را با فرارسیدن فصل بهار تهنیت گفته. در این برابر نوروز را از جمله آیین‌های مقدس و باستانی نیاگانمان ارزیابی نمود. موصوف از جمله ابراز داشت که فرارسی نوروز باز یک بار دیگر به مردم از معرفت و فرهنگ و معنویات ولو داشتن گذشته و امروزه ما خبر می‌دهد که این جنبه تربیوی و آموزندگی داشته، خودشناسی، وطن‌دوستی، وحدت و هویت ملی ساکنان و مخصوصاً جوانان را بالا می‌برد. سپس از جانب کارمندان فرودگاه برنامه‌های فرهنگی و آزمون‌های گوناگون از جمله تشکیل گوشه نوروزی با نشان دادن رسم آیین‌های ملی، آراستن دسترخوان ایدانه هفت سین و هفت‌شین، بهترین رقص ملی، نمایش هنرهای مردمی و لباس‌های ملی و اینچنین بازی‌های ورزشی از قبیل گوشتین ملی برگزار گردید. اعضای حکمان از هنر و مهارت هر یک شعبه و اداره‌های فرودگاه دیده نموده با تیاری و ملکه کارمندان ساحه بهای بلند دادند. همین طریق بعد جنبسته آزمون‌های تشکیل نموده در وضعیت تنتنوی غالبان و دیگر جایزه‌داران با تحفه‌های خاطروی پولی و مالی و سپاسنامه صدارت فرودگاه قدرشناسی کرده شدند. همزمان در تنتنه‌های جشن نوروزی دسته خالی و دیگر جایزه‌داران مسابقه فوتبال که دوام یک هفته بین شعبه و اداره‌های داخلی فرودگاهی برگزار شده بود از جانب رهبریت فرودگاه با سپاسنامه و تحفه‌های تأسیس نموده سرفراز گردیدند. در ادامه تنتنه‌های نوروزی با یک زمره سابقه‌داران ساحه اویاسیای گرجدنی که سال‌های قبلی در این مکان کار و فعالیت داشتند تحفه‌های یک وقتینه ادانه رسانیده شد که این عمل خیر نیز یکی از آیین‌های جشن نوروز حسابیده می‌شود. در زمینه دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان جهت بلند برداشتن سطح و صفت خدمت‌رسانی و بهتر نمودن شرایط ساحه اویاسیای گرجدنی جمهوری در ادامه تنتنه‌های نوروز عالم افروز با فرودگاه بین‌المللی کلاب
иловатан як зумра техникаҳои зарури аз қабили генератори барқидиҳандаи сайёр ва 2 адад зинапояи худрав ба истилоҳ трап ки барои хизматрасонӣ ба мусофирони фурудгоҳ кӯмак мекунад дастрас гардида дар вазъияти тантанавӣ ба шуъбаи ҳамлу нақли мусофирони фурудгоҳ тақдим гардид. техникаҳои дастрас гардида имкон медиҳад ки минбаъд хизматрасонӣ ба парвозҳои дохиливу байналмилалӣ ба мусофирон боз ҳам беҳтару хубтар гардида кору фаъолият дар фурудгоҳ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад. зимни қабули техникаҳои соҳаи авиатсионӣ таъкид гардид ки дар рӯзҳои наздик боз дар таҷҳизоту мошинолоти соҳаи мазкур аз ҷониби фурудгоҳ харидорӣ шуда баҳри баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ворид карда мешаванд. аснои баргузории чорабинии ҷашнӣ ба хотири таҷлили шоиста аз Наврӯзи оламафрӯз дар шаҳри Исфара зикр гардид ки дар фарҳанги мардуми мо ин ҷашни фархунда мақоми хоса дошта. баъди соҳиби истиқлол гаштани ватани маҳбубамон Тоҷикистон бо тамоми шукӯҳу ҷалолаш эҳё гардид ва ба ҷашни асосии миллии тоҷикон табдил ёфта дар саросари ҷумҳурӣ бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил карда мешавад. тафсилот дар ин хусус. сокинони шаҳру деҳоти Исфара ҷашни Наврӯзи аҷамро бо эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, гиромидошти суннатҳои поки аҷдодӣ ва азмуниятҳои созандаву ободонии ватани маҳбуб гарм истиқбол мегиранд. дар ин радиф дар тамоми муассисаҳои таълимиву фарҳангӣ, маҳаллаҳову бошишгоҳҳои саҳроӣ ва марказҳои шаҳраку деҳот сарфарозиҳои умум доир мегарданд. дар базмгоҳҳо мувофиқ ба анъанаҳои ҷовидонаи миллӣ, маъракаҳои омода намудани таоми наврӯзӣ суманак, маҳфилҳои шеъру суруд ва бозиҳои миллӣ баргузор гардида ба ҷашни аҷдодии мо шукӯҳу шаҳомати хоса бахшиданд. чунин як чорабинии ҷашнӣ ба муносибати Наврӯзи оламафрӯз дар боғи фарҳангии маркази шаҳр ки бо рамзҳои давлатӣ, парчамҳои рангоранги идона, шиору овезаҳои тараннумгари Наврӯз оро дода шуда буд, бо иштироки сокинону меҳмонони шаҳр доир гардид. чун ҳамешагӣ исфарагиён имрӯз ба идгоҳи асосӣ ташриф оварда аз намоиши ҳунарҳои халқӣ, маҳсули дастони пазандагону қаннодони шаҳр, барномаи консертии саршори шукронаи баҳору Наврӯз, табиати зебову осмони соф ва эҳсосоти наҷиби айёми шукуфоӣ бо иштироки санъаткорони диёр лаззат бурданд. дар ҷараёни он раиси шаҳри Исфара, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бо баробари таҳниятгӯии мардум ҷанбаҳои бузурги ахлоқӣ ва ҷойгоҳу мақоми хосаи Наврӯзро дар фарҳанги халқҳои кишварҳои ҷашнгирандаи Иди Ҷамшедӣ, хоса тоҷикон тазаккур доданд. зимнан гуфта шуд ки суннати беҳтарини Наврӯз бахшиши гуноҳҳо, навозиши ятимону аёдати маъюбон ва хайру саховат ба дармондагону ниёзмандон аст, то фарорасии соли навро ҳамагон бо шодию хурсандӣ истиқбол намоянд. намоиши театрӣ кунонидашуда ва барномаи консертии саршори шукронаи баҳору Наврӯз, табиати зебову осмони соф ва эҳсосоти наҷиби айёми шукуфоӣ бо иштироки санъаткорони бахши фарҳанги шаҳр анҷомбахши тантанаҳои идона гардиданд. тантанаҳои Наврӯзи ҷаҳонӣ дар сарзамини қадими Исфарамарз идома доранд. ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ яке аз маросимҳои писандидаи оламиён мебошад ки бо сифатҳои башардӯстонаш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди камназири фарҳанги умуми инсонӣ пазируфта шудааст. танини идона ба ифтихори таҷлили арзандаи ҷашни бедории табиат дар ноҳияи кӯҳистони Рашт сурат гирифт. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. сокинони ноҳияраш ҷашни наврӯзро тибқи расму маросимҳои маҳаллии хеш бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ҳасоби барвақт пиру барно ба варзишгоҳи ноҳия ки ҷои баргузории чорабиниҳо маҳсуб меёбад бо либосҳои идона ҷамъ омада будам. дар ин рӯз тамоми корхонаҳо муассисаҳои ноҳия дастовардиҳои худро ба маърази тамошо гузоштанд. дар намоиши наврӯзӣ маҳсули дастони аҳолӣ таомҳои миллии наврӯзӣ, дастурхони идонае иборат аз ҳафсину ҳафшим ба маърази тамошо гузошта шуда буданд. имрӯзҳо мардуми заҳматқарини ноҳия баҳри амалӣ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ дастҷамъона талош меварзанд. дар намоиш ҳунарҳои хоси мардуми маҳаллӣ маҳсули дастони иҷодкорони манотиқи гуногуни диёр пешкаши ҳозирин гардонида шуд. хӯрокҳои баҳориро мардуми маҳаллӣ аз гандум ва дигар донагӯҳҳои куфташуда инчунин алафҳои баҳорӣ тайёр мекунанд. дар ин рӯз хӯрокҳои маъмулии наврӯзӣ аз қабили суманак, оши тӯпа, оши бурида, гандумбирён аз ҷониби бонувон тайёр карда шуда пешкаши меҳмонон гардонида шуд.
дар варзишгоҳи ноҳия тантанаҳои дона бахшида ба ҷашни наврӯз бо иштироки сокинони ноҳия баргузор гардид. сарвал намояндаи ҳукумати ҷумҳурӣ ва роҳбарияти ноҳия сокинонро бахшида бо фуррасии иди баҳор ва ҷашни наврӯз шодбош гуфта, пешрафту комёбиҳоро дар соҳаи гуногуни хоҷагии халқи ноҳия ба дастомадаро натиҷаи дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурӣ арзёбӣ намуданд. имрӯзҳо мардуми заҳматқарини ноҳияи рашт баҳри амалӣ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ дастҷамъона заҳмат мекашанд. дар поёни чорабинӣ барномаи адабии бахши фарҳанги ноҳия дар сатҳи баланду хотирмон пешкаши ҳозирин гардонида шуд. пиру барнои ноҳияи шаҳри нав низ бо ифтихору сарфарозӣ ва таронаи шукрона бар лаб наврӯзи имсоларо пешвоз гирифтанд. доир сохтани барномаҳои фарҳангию варзишӣ, омода кардани таомҳои милливу ба намоиш гузоштани ҳунарҳои дастӣ ва дастовардҳои хоҷагии халқ таркиби чорабиниҳои идонаро дар ин ноҳия комил сохт. тафсилоти бештар дар ин бора. маркази ноҳияи шаҳри нав дар рӯзи таҷлили ҷашни наврӯз ба идгоҳи ҳақиқӣ табдил ёфта буд. симои кӯчаву хиёбонҳои ноҳия ба таври идона оро ёфта, тамоми кормандони корхонаву ташкилот, заҳматкашони хоҷагиҳои хурду калони деҳқонӣ ва аҳолии деҳот маҳсули меҳнат, дастовардҳо, анъанаҳои миллӣ ва намунаи хӯрокҳои миллиро пешкаши меҳмонону сокинон гардониданд. макони баргузории чорабинии наврӯзӣ дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи шоҳ исмоили сомонӣ баргузор гардид, ки шабеи гулистони баҳорӣ буд. дар назди сокинону меҳмонон роҳбарияти ноҳия бо намояндагӣ аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон суханронӣ намуда мардуми минтақаро бо фарорасии наврӯзи хуҷастапай муборакбод гуфтанд. зимни суханрониҳо таъкид шуд, ки наврӯзи имсоларо дар айёме ҷашн мегирем, ки дар саросари мамлакат кору пайкори созандагӣ идома ёфта, нерӯи иқтисодии давлат ва фарҳанги сиёсии миллат таҳким меёбад. барномаи театркунонидаи шӯъбаи фарҳанг пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар ҳақиқат наврӯз ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардумӣ дар домони табиати зебои кӯҳандиёри мо зуҳур кардааст. тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ дар ноҳияи шаҳри нав бо иттифоқи сокинон то дергоҳ давом кард. ҷашни наврӯз аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башарӣ, дӯстию иттиҳод, созандагӣ, ободкорӣ, инсонпарӣ ва шукргузории бепоён аз неъматҳои табиат мардумро гирди ҳам овардааст. ҳамин махсусияти ин ҷашни бостонӣ дар ноҳияи хуросони вилояти хатлон низ ба хубӣ ба мушоҳида мерасид. хабарнигорони мо дар ҳамин хусус гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ кунед. ҷиҳати дар сатҳи баланди фарҳангӣ таҷлил намудани ҷашни наврӯзи хуҷастапай, сокинону заҳматкашони ноҳияи хуросон бахусус бонувони ноҳия аз субҳи барвақт бо омода намудани якчанд номгӯи таомҳои миллии тоҷикона машғул гардида буданд. ба истиқболи ин ҷашни бузурги аҷдодӣ, кӯчаву хиёбонҳои марказии ноҳияи хуросон бо шиору овезаҳои тараннумгари фасли баҳору наврӯз оро дода шуда, сарсабзиву шукуфои гулу бутаҳои рангоранги ороишӣ ба симои идонаи маркази ноҳия ҳусни дигар зам карда буд. дар ин рӯзи фаромӯшнопазир дар ҷамоати шаҳраки Обикиик аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Хуршед Қараев маркази хизматрасонии Валиҷон, ки он аз кошонаи ҳусн ва коргоҳи дузанагӣ иборат аст, ифтитоҳ ёфт. дар толори кошонаи ҳусни иншооти навбунёд ҳамзамон гӯшаи намоишу фурӯши либосҳои аросӣ низ ба роҳ монда шудааст. сокинони деҳоти мазкур иброз доштанд, ки чунин марказҳои хизматрасонӣ дар минтақаи онҳо камназир буд ва ифтитоҳ ёфтани ин маҷмӯа дар ҷашни наврӯз барои онҳо тӯҳфаи хотирмоне гардид. зеро онҳо дигар барои интихоби лавозимоти аросиву духти матоъҳо роҳҳои дуру дарозро тай накарда, мушкилиашонро дар маҳалли худ бароварда мекунанд. тазаккур бояд дод, ки бинои мазкур дар сатҳи баланди меъморӣ сохта шуда, дар он 12 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шуданд. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Фахробод маҷмӯаи нави хизматрасонии иҷтимоӣ, ки аз тарафи соҳибкори маҳаллии Худойбердӣ Нурматов сохта шудааст, мавриди истифода қарор гирифт. иншооти навбунёд аз 2 ошёна иборат буда, дар ошёнаи якум мағозаи хӯрокворӣ ва хӯрокҳои тезтайёр ҷойгир шуда, он бо маблағи 300 000 сомонӣ дар давоми 1 сол бунёд ёфтааст. бунёди маҷмӯаи
мазкур имкон фароҳам овард ки дар баробари хизматрасонӣ ба аҳолӣ 4 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷои кори доимӣ гарданд. баъди ифтитоҳи иншоотҳои мазкур меҳмонону иштирокчиёни чорабинии идона дар намоиши дастовардҳои меҳнативу дастранҷи ҳунармандони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ташкилоту муассисаҳои ноҳиявӣ иштирок намуданд. дар гӯшаи дигари намоишгоҳ бо унвони ҳунарманди шаҳраку деҳоти ноҳия бо масъули ҳунарҳои дастии хеш ба ин чорабинии идона шукӯҳу шаҳомати бештар бахшида буданд. дар ҷашни наврӯзӣ чун ҳар вақта яке аз анъанаҳои ҳафшинро мо ҳамешагӣ омода намудаем. аз хӯрокҳои миллӣ, шакароб, қурутоб, тамоми хӯрокҳое ки миллие ки дар ҳар ҷашни наврӯзӣ пешвоз мегирем, мо омодагии онҳоро намудаем дар мизҳоямон. дар ин рӯз ба 4 ҷуфт оилаҳои ҷавон шаҳодатномаи ақди никоҳу тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ба волидони тифлакони навзод шаҳодатномаи таваллуди фарзандонашон тақдим карда шуд. мавриди зикр аст ки дар ин рӯз ба хотири сарҷамона истиқбол гирифтани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳазорҳо нафар сокинон дар варзишгоҳи марказии ноҳия ҷамъ омада буданд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ раиси ноҳияи хӯросон ва вазири адлияи ҷумҳурии тоҷикистон баромад намуда аҳли заҳмат ва сокинонро ба фарорасии ҷашни наврӯз таҳният гуфтанд. зикр гардид ки аз наврӯз то наврӯз маҳз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ, соҳибкорони ободкору ватанпарвар ва сокинони меҳнатдӯст иқдомҳои неку созанда амалӣ мегарданд. ба хотири болидагии сокинону меҳнаткашони ноҳия бо иштироки ҳунармандону хонандагони муассисаҳои таълимӣ чорабинии хотирмони фарҳангӣ баргузор гардид. дар барномаҳои ҷолибу рангоранги ҳунарӣ ҳамчунин ҳунармандону сарояндагони ҷумҳурӣ бо суруду таронаҳои дилангези худ хотири меҳмонону иштирокчиёни ҷашни наврӯзро шод гардониданд. зимни баргузории чорабиниҳои ҷашнӣ ба ифтихори таҷлили наврӯзи хуҷастапай дар ноҳияи восе тазаккур дода шуд ки ҳашамату зебоии наврӯз сабаб гардид ки бо саи роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон он ҳамчун иди байналмилалӣ дар саросари ҷаҳон дар сатҳи баланд қайд карда мешавад. дар ноҳияи восе сокинони ин минтақаи ҷумҳурии азизамон мисли дигар гӯшаву канори тоҷикистон бо шукргузорӣ аз сулҳу зуботи комил оини бостонии милливу мардумӣ ва соли нави аҷдодиамон наврӯзи оламафрӯзро бо хурсандиву хушҳолии зиёд таҷлил намуданд. ба ин муносибат чорабинии идона аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ хоси наврӯзӣ оғоз гардиданд. иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи восе бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазири молияи тоҷикистон дар ин намоиш бо масъули корҳои дастии ҳунармандони маҳаллӣ шинос гардиданд. дар ин намоиш аз ҷониби раёсати кишоварзии ноҳия бо ҷалби хоҷагиҳои деҳқонӣ намудҳои тухмиҳои хушсифат ки дар ноҳияи восе парвариш ёфтанд пешкаши сокинони ноҳия гардонида шуданд. дар қисмати расмии чорабинӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳия сокинони ноҳияро бахшида ба ҷашни наврӯз табрик намуда қайд намуданд ки дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар кишвари мо эҳёи анъанаҳои ниёгон ва дар маҷмӯъ масъалаи маънавиёт ҳамеша дар мақоми аввал қарор дорад. дар ҷавоб ба ҳама ин ғамхориҳои ҳукумат ва давлат мардуми ноҳияи восе вилояти хатлон низ дар қатори пешсафони ҷабҳаи созандагию ободонии кишварамон заҳмат кашида дар пешрафти ватани маҳбубамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. сипас дар суханронии намояндаи ҳукумати мамлакат вазири молияи ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ҷашни иди наврӯз қайд гардид ки 18 феврали соли 2010 дар иҷлосаи 64-уми маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид қадномаи рӯзи ҷаҳонии наврӯз ба тасвиб расид. қисмати дигари чорабинии наврӯзӣ ин гузашти кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия, ҷамоатҳои деҳот, хоҷагиҳои деҳқонӣ бо номгӯи маҳсулотҳои истеҳсолӣ, намоиши техникаҳои кишоварзӣ муташаккилона сурат гирифт. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ кормандони бахши фарҳанги ноҳия бо барномаи ҷолиби консертии наврӯзӣ хотири иштирокчиёни чорабиниро шод гардониданд. тавре хабар дода будем 25-30 март дар шаҳри душанбе чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ баргузор мешавад. дар доираи чемпионат ҳамчунин иҷлосияи конфедератсияи велосипедронии осиё доир мегардад. дар чорабинӣ 428 намоянда аз 25 давлати минтақа иштирок мекунанд. бегоҳии имрӯз бошад иштирокчиёни ин мусобиқаи минтақавӣ дар майдони 800-солагии Москва аз рафти баргузории фестивали бозиҳои миллии варзишӣ боздид ба амал оварданд. дар майдони 800-солагии Москваи пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе иштирокчиёни чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд